имрӯз сатҳи обанбори нерӯгоҳи обии норак нисбати соли гузашта 1 метр 77 сантиметр баландтар мебошад, нисбати соли 2015 бошад 3 метр баландтар мебошад. Яъне маъноеро дорад ки мо аз 14 январ ба меъёрро ҳам гирифта бошад. ҳозир мо об дар обанбор дорем ва маркази барқигармии Душанбе бо тавоноги 400 мегаватт ҳар рӯз тахминан аз 8.5 то 9 миллион киловаттсоат барқ иловагӣ дар системаи энергетикии Тоҷикистон пайдо шуд ва барои ҳамин мо аз меъёр баромадем. Дар соли оянда бо назардошти он ки имрӯз супоришҳои муҳтарам ҷаноби олии пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ба тамоми вазорати идораҳо, ба мақомоти шаҳри Душанбе, ба вазорати энергетика оиди ҳарчи тезтар пайваст кардани тамоми он объектҳое ки дар шаҳри Душанбе ҳаст ба шабақаҳои гармидиҳии шаҳри Душанбе имконият метиҳад ки дар давоми соли равон моҳҳои январ, феврал ва тамоми баҳор, тобистон мо кор барем ва тамоми объектҳо, хонаҳоро ба системаи гармидиҳӣ агар пурра пайваст кунем, имконият пайдо мешавад ки дар соли оянда нисбатан 2-3 миллион киловаттсоат истифодаи нерӯи барқ дар шаҳри Душанбе камтар мешавад. Чунки имрӯз дар ҳақиқат мо гармӣ дар маркази барқи гармии Душанбе дорем, лекин вай пурра истифода бурда натавониста истода. Яъне ки истифодабарии гармӣ аз тарафи истифодабаронагони шаҳри Душанбе пурра таъмин карда нашудааст бо сабабҳои техникӣ ва бисёр мушкилиҳое ки дар вақти пайваст кардани хатҳои оби гарм бо хонаҳо пайдо мешавад. Худатон нағз медонед, дида истодаедон. Агар дар ин самт мо корбарӣ кунем ва натиҷаҳои хуб дар то тирамоҳ ба омада расем, имконият пайдо мешавад ки дар соли оянда меъёр ҷорӣ кардаам шавад, агар мумкин нисбатан боз камтар шуданаш мумкин нисбати соли имсола.